дар ҷамоати деҳоти роҳатии ноҳияи рӯдакӣ ҷашни байналмилалии Наврӯз бо шукӯҳу шаомати хоса таҷлил карда шуд. дар ин рӯз пиру барно бо рӯҳияи тоза шодиву хурсандӣ карданд ва ин ҷашни қадимаи миллиро бо оину суннатҳои мондагораш сазовор истиқбол гирифтанд. ҷашни Наврӯз ба мардум пайки шодиву хурсандӣ ва нишоту комронӣ оварда ба ҳар як хонадон файзу баракату фаровонӣ эҳдо мекунад, ки дар пайи истиқболи он пиру барно бо рӯҳияи гарму хушҳолӣ дастҷамъона камар мебанданд. имсол 13 сол мешавад ки бо ташаббуси пешвои муаззами миллат ҷашни Наврӯз ҷашни байналмилалӣ аст, ки дар ҳавзаи Наврӯз ҷашн гирифта мешавад. имрӯз дар созмони милали муттаҳид аллакай ҷашни моро ҳамчун ҷашни миллии мо, ин ҷашн ҷашни моли мо аст ва аз даври подшоҳии Ҷамшед то ба ин рӯз ба мо омада расидааст. урфу одат, тозагӣ, нигоҳ доштани атроф муҳит, асос кишту кори деҳқон. ба ҳамин хотир Наврӯза бори дигар ба тамоми ҳамдиёрони азиз табрик намуда хоҳо ниёз ҳастем, ки дар партави сиёсати пешвои муаззами миллат буда ин ҷашнро ҷашни ҷаҳонӣ гардонида ва дар оянда боз аз ин зиёдтар ба фарҳангу урфу одат яъне ки мардумро корбарӣ намоем ва мардумро пешниҳод намоем, ки ин ҷашн ҷашни миллии мо аст. зимни баргузории Наврӯз дар ҷамоати деҳоти роҳатии ноҳияи рӯдакӣ хони ҳафсину ҳафшин ва бозиҳои шавқовари наврӯзӣ ташкил карда шуд, ки шукӯҳу тантанаи ҷашни Наврӯзро боз ҳам рангу тобиши дигар мебахшид. хони ҳафсину ҳафшин оини қадимаи ҷашни Наврӯз аст, ки қариб дар ҳама минтақаҳои мамлакатамон роиҷ мебошад. дар хони ҳафсин 7 мабоде, ки номи онҳо бо ҳарфи син оғоз меёбад, гузошта мешавад. хони ҳафшинро ҳам бо ҳамин гуна маводе, ки номи онҳо бо ҳарфи шин шурӯъ мегардад, омода мекунанд. Наврӯз бузургтарин ва зеботарин ҷашни миллии ниёгони мо ба ҳисоб рафта таърихи зиёда аз 6000 сола дорад. аз он хурсандем, ки имрӯз наврӯзи байналмилалӣ ном гирифтааст ва дар тамоми ҷаҳон наврӯзро ҷашн мегиранд. ва аз он хурсандем, ки мо модарон хурсанд аз онам, ки тоҷикистони офтобрӯяи мо ҳама вақт ҳамин хел ҳавои софу беғубор дошта бошад. ҳама вақт дар лабони кӯдакон табассум ҳувайдо бошад. ҷавонон бо хандаю бозӣ бо шӯхӣ ватани азизи худро боз ҳам ободу зеботар гардонанд. ба ҳамаи мардуми тоҷик наврӯзи хуҷастафайро табрику муборакбод мегӯем. маликаи баҳору ҷашни Наврӯз ба наврӯзии ҷамоати деҳоти роҳатӣ шукӯҳи дигар эҳдо мекард, ки басо хотирмон буд. расму оинҳои қадимаи ҷашни Наврӯз, ки аз ниёгон ба насли имрӯз мерос мондааст, дар ҳар гӯшаи назаррабои диёрамон гуногун ва бо хусусиятҳои хосааш гузаронида мешавад. дар замони соҳиби истиқлолии мамлакат донистани таъриху тамаддун ва оину маросимҳои наврӯзӣ нишонаи возеҳи худшиносии миллӣ ва арз гузоштан ба таъриху тамаддуни бостонӣ мебошад.